Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубен назин. Духтаро ҷои Фарзона омаде, Фарзона созен хубен. Чӣ оварден қабагати? Платьёй камушкидори вязкои гуанжа духтарако. Платья туникаи дароза хушва. Барои малрака, барои ҳаррӯзам хушва духтарако. Нархошон боша 400-350 сомон дамекунад. Боварка набозор дар сарбар ба ҳама ҷо 600 сомони фурӯхтоистанд. Ин аксия ба хотири праздника дар пеш омада. Ина духтарако новогодни аксия да ҷои Фарзона успед кунен. Наличиянам китора дора хушругишона бинен аҷоибот фасон. Ҳамашон духтарако римен дора, риментакошон бо кисача дора, чизе дора ҳам хушрувак. Ина духтаро 350 сомон. Аҷоибот. Фақат болош камушки дора духтарако хушру. Не обычный диден духтаро. Ранги сиёҳ. И бо расветка дора, сафед дора духтаро. Не 350 сомон духтаро ҳам қахшруван, бори нав римен дора. Стандарт размеро. То 50-52 пуша меша. Ва духтаро хушруги двои карабинен аҷоибот юбка кати боло пушакш аҷоиб фасон стандарт размер боша ай Фарзона. Бораи гуанжуа сифатаи беҳтарин камушки наметян на катушки наметян. Бором наомадаги духтарако. Нархошон омадан баробар арзон мегум. 500 сомона бояд ки фурӯшад шумо да 400 сомон давед духтарако. Сифаташ беҳтарин. Ина духтаро ба хотири стандарти башмер омадаги. Қафора маҳкам мекунад духтарако. Ба ҳазур бадили пур мекунем. Зафкас кунем, хонатон доставка равон мекунем. духтаро ба хотири подписчикои мо 500 не 400 мефурӯшанд. Успед кунем беен наздик бинен ёки заказ кунем доставка равон мекунанд. Ва духтарако ижен при фасони Фарзонара бинен 450 сомон ая? Але 450 сомон ангоркора 250 сомон аксия кардем ба хотири ки як гунаш мондаги духтарако хушру. Бинен чихе хушра размерш оверсайз стандарт ай размери 44 то 56 пушора тугри мегира. Кардиганои туркира духтарако хушруима 350 сомона кардиганои туркира боша 250 сомон кардам. Касе успед кна занзана да шафка дарун. А и духтаро сет та расветка ҳар сешам хушру буда я? Бале ина дароза хушру духтарако хушру. Успед кна доставка донкунем. Аҷоибот фасон нархошонам беҳад дастрас. Духтарако хушру. Ин ду намуд кардиганои ангоркаи вязкои гуанжуан духтарако 180 сомони бигирен беҳад хушрӯи дар тана. Успед кунен наличи Фарзона борои фасон дора аксия. 250 сомон кардиганои турки духтарако хушрӯима беҳад хушрӯан. Борои гуанжу дорум, плаш дорум, плашои астардори хушрӯи духтарако ҳамашон 250 сомон. Чанд та расветка духтарако суроғара я бурга мефаҳмам. 250 сомони кардагем духтарако дар тана аҷоиб хушрӯ места. Занзарам ва суратошо шумо дар равон мекунем. Суроға бозори Корвон 8 дарвоза 2 қатор 2 магазин аз тарафи дасти чап мешавад. Касе да суроға нофаҳмай метавонен дар WhatsApp нависен ёки занг бизанен бо маълумоти бештара ай Фарзона мегирен. Ва духтаро бо модаро размерои балишмерка халато омадагиай ҳам дароз ҳам кушод хушрӯи бад нархошон чанде Фарзона? Халатои дароз нархошон 250 сомон бояд фурӯшонда ки маш мода 200 сомон мегум. Размерашон калонай то размери 60 58 56 балишмерка дорум духтарако. Рангош аз маш мода нишон мекунам. Бинен чихе рангош хушрӯ борои навай духтарако дина ба фикрам дуромада ко не чихе хушрӯакам. Дар роза духтаро ҳама асос дар розам бамбукои королевский якум сорт нархошон 200 сомон то 60 размер ҳаст. Суроғара я бурга мегем бозори Корвон аз тарафи Тило бозор 8 дарвоза 2 қатор 2 магазини Фарзона ҳай. Ина аз тарафи дасти чап духтарако дидем. Баъд размерои модаро ҳаста баъд сетошам необычный на касе доставка мехоҳам метавонед дар рақамҳои Фарзона нависен. Духтарако Фарзонара бинен чихе двойкои фасон овардай аҷоибот арӯсӣ. Духтарако хушрӯима бамбукои оригиналан капишондори каротки барои хона пӯшака духтарако ки ҳар ҷо равак дар мешавад. Бурикошон ёрагулани кушоди хушрӯй нархошон боша 230 сомон. Ман рангоша шумо да як дафтор нишон метам. Ина чихе хушрӯ. Нархошон беҳад дастрас, нархҳои нестан дар ҷаҳон 230 сомон. Намиранги танагинаи хидмат. бозори Корвон 8 дарвоза 2 қатор 2 магазин духтарако медроенам сразу дасти чап мегардем Фарзона ай чапгура чапана шудем. Бо
касияда ки беш капюшон двойка дар кора ё бе капюшона духтарако бинен чӣ капюшон ам стола момадис беҳад хушрӯ духтаро ҳамаш размер доран расветкош ҳаст марҳамат успед кунен фарзона хеле аксия намекунад дар як сол як бор аксия мекунад бо ам мебинӣ ки адо шуд ба ҷанг мекунен рӯканиву муканиву хаки ба чапанагиш ҳар моҳ дар як борда я бинен хушрӯгия бо касияда ки аднатони дар кораи бе мебинам ина нигоҳ кунем инёрам ҳаста ай ду ранг дорум ранги сабзшам ҳаст духтарако ира бинен хушрӯгира аҷоибот скромный вариант кам нигинак остинош нигина дора тамом спортивный варианта 250 ё 230 ира бинен духтаро чихе халатои хушрӯ 230 сомона кай бовар мекунен ира бин вариантҳои дарозам дора ба хаёлам нигоҳ кунед чихе хушрӯан духтаро духтарака хушрӯ ё дароза размери 60 то размери 60 дугри мегирам ҳам қадошонам дароза духтарака арзон мекунам то набош мо занг занем има духтаро 260 гуфтед ниёра дарозаша ҳамашон 230 ҳамаш 230 сомон да духтар бо ман фикр кардам дарозаш уже материала расходаш бисёртар меша қимате ки не фарзона ҳамара ба ҳами аксия сар додеса 260 сомон ира би хушрӯгиша тарафо занг занем то ман бисёр намуди халатора ай наздик шумо расхоша гирифта равон мекунем ва духтаракҳои двойкачора бинед чихе хушрӯбак вариантҳои дароз ин духтаро бисёриятон мепурсиден аллакай ами двойкора барои шумо имина навор кардем ки дароза духтаракҳои хушрӯи ман нархошон 450 сомон буд тамаги 250 сомон аксияҳои 50% дар болои туркия духтарако ё шуна мезанад размери стандартан ин размер боша ай размери 48 то размери 66 ро пур мегирад нархош 250 сомон шидан духтарако 450 сомон ина духтарои хеле аксия да ягон ҷо боварӣ дорум набуд ва намешавад беҳад хушрӯ 200 сомон ина ёша бинен аҷоибот хушрӯ 250 сомон ва духтаракҳои киртара хушрӯгиша бинем платьёи вечерни барои духтарои ёш пешакошонам беҳад хушрӯни обични духтагия нархои чанде фарзона и бархати королевский боша дугонаша духтаро и бамбукҳои королевский будай ай намудаш капюшон дорад капюшонош ки остинаш камтар плашотка дорад 50 сомон баъд бо духтарако шума ален платьё як дона размери 56 58 нархош боша 350 буд 250 шуд ина духтаро скидка сарда успед кунед як донаш мондаги 250 сомон не платьё я бинем чихе хушрӯа 250 сомон размери 52 54 духтарако хушрӯ и боша 200 сомон размери 50 дора на касе успед кан наличи фарзонам хеле боре хушрӯвак дора духтарако ира бинен чихе фасон ё ваяян пашифи турецки бигем бале хокелуксой турецки и расветкошая чанд сомони ина 400 сомони шидан 650 мефуртам 400 сомони мете духтаракҳои хушрӯ кардиганои фасона бинед чихе ғавсакакан капшондор мехдор ё чандия фарзона кардиганои 350 400 сомонара 300 сомонӣ мегем духтарако бинед чихе хушрӯаки гарма какай се ранг дорад ина духтаро размери то 60 ҳастай духтаро ҳам хушрӯа 54 ҳози у қакалон ба оз но дастангита нигоҳ кардам балишмерка хай 56 пушон можен мешава беҳад калонтов дар назарам хушрӯа ина кардиган як дона мондаги размерои 56 54 то 58 тугри мегирад
нарх 250 сомон аксия садагиё. نه عکس دخترو اسپید کنین. این کاردیگانا یک دانه موندگی 280 سومون. این دختره که خوشروگیشو نبینید 280 سومون کاردیگان. نه کاردیگان باشه 200 سومون دختره کشی. این کاردیگان باشه 250 سومون. سروغار بردگاه میگیم بازار کاروان از طرف تیلو بازار هشتم دروازه دویم قطار دویم مگزین از طرف دستی چپ با چیزایی که نفهمه رقم فرزانه در روی اکرانه این خاکی کاریچ نویتسویت 350 دنیا حاضی عکس خدید 250 سومون کردگن و دخترکای دویکای فرزانه رو ببین چقدر خوش رو و عجایبات دویکای 550 و 450 سومون چند کردین؟ 350 سومون عکس کردگن حاضر اسفت کوش نشان میده ایت سوچه ببینید چقدر خوش رو که یبکای سفید آخرش روز بی عجایب رو مندگه باز اینش هم تونیکاش در روز دختره حاضی باشه درون یبکا ده میتونیم بیاین نزدیک دیده خریداری کنین یا که زکاس کنین دست کار اون میکنن جای فرزانه های این خشروگیش ببینید یبکاش غلطید صاحبش آمدگه میکرویلی وید یبکاش دختره خیلی غلطیدگیشه حساب نکن صاحبش آمدگه ایره دختره حاض گفتن که جای فرزانه فقط دست بار خورده است دختره چند قشید ویدیو نکده برای هم پتی چی گفت